салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instaface-ро аз сомонаи оилатиҷӣ манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам ман Меҳроншоҳ Усмонзода. номи ӯ имрӯз дар сархати хабарҳои шоу бизнес қарор дорад. ӯ тавонист бо чанд сурудҳои дилнишини худ ба дили ҳамагон роҳ ёбад. гап дар бораи Фараҳноз меравад. نازم به تو من چه سازم بشنو یاری دل نوازم оне ки ҳазоронро ба дунболи таронаҳояш мебарад. заҳматаш натиҷа дод ва чанд рӯз қабл ӯ дар саҳифаи инстаграмаш бо нашри як навори аҷиб нишон дод ки дар назди қуттии хеле калони ороёфта бо лентаву пуфак меистоду бо кушодани он аз дарунаш мошини тамғаи Audi 8 мебарояд. шумо мехоҳед донед ки ин мошинро ба ӯ ки туҳфа кард? ба ин савол Фараҳноз чунин ҷавоб дод. мо дирӯз дар инстаграми шумо дидем ки ба шумо бисёр як мошини фасон Audi сия бо ленточка бо шарикҳо туҳфа кардан. خب شما در برنامه کارزو گفته بودید که شما تنها هستید، یعنی که اکنون معلوم می‌شود که این گونه نیست. برای چی یعنی که ماشین رو یگان دوستتون توفا کرد، نقص دیده اتون توفا کرد، کی توفا کرده باشه؟ نه من نقص دیده ندارم، نه که نقص دیده ندارم، لک دوست داشته دارم. نه دوست داشتم ندارم. این ماشین خیلی من مهنت میکنم که رافائل تو هر روز میبینی که با فکرم هر روز استوری‌های من تماشا میکنی که من هر روز توی دایم مهنت میکنم. من دیدم که شب و روز در استودیویم خودت میبینید من مهنت میکنم، مهنتی حلالی خودم میگیرم. خودم برای ما توفا کردم. خودم برای چند پرویز داد درست شد؟ پرویز 29 سوم. Тамирбек Олимов аз камтарин сарояндагони ҷавони тоҷик буд ки ба дараҷаи баланди касбӣ ноил гардид. бинобар ин вакилони вилояти суғд барои номгузорӣ шудани мактаби санъати мусиқии баччагона дар ноҳияи Деваштид ба номи ин сарояндаи марҳум қарор қабул карданд. гуфта шуд ки Дамирбек роҳи худро дар ҷодаи санъат маҳз аз ҳамаи мактаб оғоз карда сипас коллеҷи санъати шаҳри Хуҷанд ба номи Содирхон Ҳофизро хатм намудааст. نامدار تابی پاینده تر از جهان بس نامداران می روند از جهان بس نامداران می روند Мастона Эргашева бахшида ба муносибати 55-солагии фаъолияти хеш ва 70-мин солгарди умри худ бо кормандони сомонаи оила мусоҳиба анҷом дод ва чанд сирри рӯзгори худро гуфт. замони кӯдакӣ чун ба санъат шавқ дошт, чӯб ё ягон шохи дарахтро меёфт, монанди дутор менавохт. ӯ инчунин нақл кард ки замони шӯравӣ дар тӯйҳо аз сараш пул мерехтанд. фарзонаи Хуршед, сарояндаи маҳбуби тоҷик, чанд рӯз қабл ҳангоми гаштугузор дар кӯчаи шаҳри Душанбе дар пахши мустақим ба як зани тоҷик хайр кард. саломат боша. саломат. нафан пештар бина паҷон. куҷода мешинен квартира? دختره کنم کلو نکرد فقط با خدا ارزو داشتم که برامش مورد بیار دستون بورک کنم سلامت باشید زنده باشید رحمت چند پولی کوارتیرتون آتا جان؟ پولی کوارتیر 500 میشنم دو ماه شنبودم با خدا دخترم گردی اور ندارم این ایرا بگیر آپا جان پولی کوارتیرتم پولی کوارتیرتم تو با خونه دگم شو بخیر منی دختره کتا کلو سلامت باشید نزورم زنده باشید گیریا نکن آپا جان زیر نشین انشالله این همه خداوند سبب کرد که من جا ایستادم شما را دیدم فقطه دختر تو کشنو خدای دختره کن سیرت کنم سلامت باشید این خیلی کرده که تا خداوند قبول آمین الله گیریا نکن آپا جان زیر خم کرد بیاد چخشم
дар навор дида мешавад ки чӣ тавр Фарзона аз дохили мошин духтарашро садо мекунад ки яхмоси хурдтар бихӯрад то ки бемор нашавад. зане духтарчаи ӯро шинохта дуогӯён ба мошин наздик мешавад. Фарзона ба сӯи садо нигоҳ мекунаду ба ин суханҳояш изҳори сипос карда аз сумкаш як миқдор пул бароварда ба зан дароз мекунад ва таъкид мекунад ки дигар касеро фарёд накунад. Фарзонаи Хуршед аз ҷумлаи сарояндаҳои шинохтаи тоҷик буда дар сабки эстрада таронаҳои ҷаззоб месарояд ва маҳбубияти зиёд дорад. به من خوری میدانم به تو شادم من اما آزادم من اما дар театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абулқосими Лоҳутӣ намоишномаи нав ба саҳна гузошта шуд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. имрӯзҳо аҳли эҷоди театри академияи драмавӣ ба номи Лоҳутӣ хеле серташвишанд. дар ин театр намоишномаи наве бо унвони Пора абри сафеди Чингизхон ба саҳна гузошта мешавад. намоишнома аз рӯи қиссаи нависандаи маъруф Чингиз Айтматов Пора абри сафеди Чингизхон дар тарҷумаи Низом Қосим таҳия шудааст. намоишномаи мазкурро саркоргардони театр Султон Усмонов ба саҳна гузошта нақшҳои асосиро ҳунарманди халқии Тоҷикистон Фирӯз Умаров, ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон Исфандиёр Ғуломов, ҳунармандони ҷавон Салоҳиддин Шукуров, Гулмира Аҳрорзод ва дигарон меофаранд. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ ки манзуратон гардонидем. моро бо хабарҳои ҷадид дар Сомона ва шабакаҳои Оила ТG интизор бошед.